қатар кишвари хурдакаке ки давоми 50 сол яке аз минтақаҳои ақибмондаи дунё буду ҳоло ба яке аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон табдил ёфтааст. Инҷо биноҳои баландошунаи осмонбӯс бо суръати баланд сохта мешаванд. инфрасохтори сайёҳии Қатар ба сатҳи баландтарин расидааст, дар ҳоле ки сатҳи нархҳо барои намудҳои гуногуни хизматрасонӣ дар ин ҷо дастрас аст. Марказҳои сершумори фароғатӣ, соҳилҳои бо ҳама шароити мусоид муҷаҳҳазшуда, осорхонаҳо, бозорҳои рангоранг, дуконҳо, виллаҳо, ҷазираҳои сунъӣ, ҳамаи ин миллионҳо сайёҳонро ҳамасола аз саросари ҷаҳон ба худ ҷалб мекунанд, ки бо шарофати онҳо иқтисодиёти кишвар сол то сол суръат мегирад. дар қалби пойтахти ин давлат шаҳри Доҳа осорхонаи миллии Қатар ҷойгир мебошад, ки бо тарҳи нодири худ шакли гули региеро мемонад ва таърихи кишварро ба таври ҷолиб ба намоиш мегузорад. ин осорхона дар соли 2019 расман ифтитоҳ ёфта, таърихи бои Қатарро аз замонҳои қадим то имрӯз таҷассум мекунад. ин бино ба 3 бахш оғозҳо, ҳаёт дар Қатар, таърихи муосири Қатар ва 11 галерея тақсим шудааст. дар намоишгоҳҳо дастнависҳо, суратҳо, ҷавоҳиротҳо ва либосҳое мавҷуданд, ки таърихи кишварро барои ҳар як сайёҳ зинда мегардонанд. яке аз ҷозибаҳои аслии осорхона меъмории беназири он мебошад, ки аз тарафи меъмори машҳури фаронсавӣ Жан Нувел таҳризӣ шудааст. иншоот ба шакли гули регие сохта шудааст, ки дар биёбонҳои Қатар маъмул аст. гули регӣ шакли кристаллмонанд дошта, бо пайвастшавии 50 диски калони печдарпеч сохтори ғайримаъмулиеро ба вуҷуд овардааст. масоҳати осорхона 52 000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар гирду атрофи он як боғи бузург бо масоҳати 112 000 метри мураббаъ мавҷуд аст, ки бо растаниҳои хоси минтақаи биёбонии Қатар оро дода шудааст. осорхонаи миллии Қатар на танҳо як макони таърихӣ, балки як маркази муҳими омӯзиш, тадқиқот ва намоиши санъати миллӣ мебошад. дар он мунтазам чорабиниҳои фарҳангӣ, намоишгоҳҳои ҳунарӣ ва семинарҳо баргузор мешавад, ки ҳам сайёҳон ва ҳам муҳаққиқони таърихро ба худ ҷалб мекунад.